тоҷикои қазоқистон, тоҷико аз тоҷикистон, аз дигар ҷо меянд. ба хотири ман не, ба хотири Саъдӣ не, ба хотири се ранг сурх, сафед, сабз. дар куҷое ки тоҷик зиндагӣ мекунам ва боварии комил дорам ҳамин бои рӯзшо бафаҳма иншоалло ки меоя якҷоя дастгирӣ мекунем. ба мардуми қазоқистон, онҳое ки мо шуморо ҳоз дида истоданд, мардуми тоҷик, ҳамаи шуморо мо 14 сентябр дар Алмата арена интизорем. Бубинед ки ман аз Русия, бачаҳо аз Душанбе. 14 сентября. Казахстан. Алматы-арена. Возвращение легенды ММА. Азам Гафуров против Михитара Барсигяна. Автор лучшего боя 2024 года по версии AC Awards. Бехрус Онгбак Зухуров. Его соперник Мурат Магомедов. Далее горячая схватка полусреднего дивизиона. Искандар Мамадалиев против крепкого кыргызского бойца Эдила Есенгулова. И, конечно, долгожданное возвращение Мухиддинхолов против Чермена Багаева. Не пропусти! 14 сентября. Алматы-арена. Мы ждем всех таджикистанцев. За мои результаты говорят мои земляки, мои болельщики. Я должен у них спросить. ба мардуми Қазоқистон, онҳое ки мо шуморо ҳоз дида истоданд, мардуми тоҷик, ҳамаи шуморо мо 14 сентябр дар Алмата арена интизорем. Бубинед ки ман аз Русия, бачаҳо аз Душанбе, як каси дигар фикрам аз Нью-Йорк, як каси аз Дубай ҳаст. Тамоми дунё. Ай тамоми дунё мебиёянд. Одамое ки дар Қазоқистон зиндагӣ мекунанд, шумо бояд биёед Азама Беҳрӯза Искандара дастгирӣ кунед. бале, салом алайкум ба кулли тоҷиконе ки дар Қазоқистон зиндагӣ мекунем. мо хоҳиш мекунем ки имрӯз мо дар чандин давлатҳо иттифоқ будани худмона нишон додем. ба хотири ягон варзишгар не, ба хотири ман не, ба хотири Саъдӣ не, ба хотири миллати тоҷик, ба хотири миллати муаррифии миллати тоҷик, ба хотири се ранг сурх, сафед, сабз, ба хотири ҳамин парчами азиз биёед дар паҳлӯи мо бошем, то мо худмона танҳо ҳис накунем, варзишгаро худшона танҳо ҳис накунанд. ҳамин Азам Ғафуров худаш ҳам дар Саъдӣ, ҳам дар ма ба худо баъди ҳамин Одила Фаридуна чӣ кардан, худаш голас кард ки мо шуморо дар Қазоқистон бо ҳамин тантана, бо ҳамин либосҳои миллӣ, бо ҳамин барачко интизор ҳастем. ба ҳамин хотир Азамҷон Ғафуров зинда бошӣ. мо боварӣ дорем ки бачаҳои қазоқистонӣ, мо ҳамун паёмаке ки худа ҳам дар саҳифаи ма, ҳам дар саҳифаи Саъдӣ равон кардид, боварӣ дорем ки Азамҷон то анамун рӯзи варзишии шумо мора барномаамон мебурояд дар ютуб, дар саҳифаҳои мо. боварӣ дорем ки бачаҳои Қазоқистон меоянд, тоҷикои Қазоқистон, тоҷико аз тоҷикистон, аз дигар ҷо меянд, дастгирӣ мекунем. Азамҷон шумо фақат ба пеш зинда бошӣ. Азам Беҳрӯза Азама Искандара Азамҷон худшон дар ҳамин хирсан шид. вақте ки Фаридун Одил фаҳмуд рафтем аз худ Тоҷикистон дар Русия дастгир кардем, дид хирсан шид. чӣ хеле ҳамон мехоҳад ки дар ҳамон ҷа бубинад морада, дар ҳамон ҷа моро мехоҳад бубинад. ба ҳамин хотир боварӣ дорам ба тоҷикони худмон ки Азамҷона ва дигар бачаҳоро меоем якҷоя дастгирӣ мекунем. дабали тағам набоша Саъдӣ. мардуми Қазоқистон. Ассалому алайкум мардуми шаровманди Қазоқистон, мардуме ки мо дӯст медорем шуморо, ҳамаи шуморо дӯст медорем. мардуми Тоҷикистон, мардуми ба фарҳанг. мо Қазоқистонда будем, тоҷикои худмон хеле бисёранд. унҷо кор ва фаъолият зиндагӣ мекунанд. мо боварӣ комил дорем ки сухани моро дар замин намемонанд, меоянд варзигарони тоҷика дастгирӣ якҷоя мекунем. худо хоҳад шерони нари майдон, дастаи Тоҷикистон, зуру тавоно ҳастед, насли Рустами Достон. мо бо шумоем, мардуми шаравманди Тоҷикистон. иншоалло ки ҳамаи Тоҷикистон, дар куҷое ки тоҷик зиндагӣ мекунем, мо боварӣ комил дорам ҳамин бои рӯзшо бафаҳма иншоалло ки меоя якҷоя дастгирӣ мекунем.
ҳамаи шуморо дӯст медорем. дӯстон дар инҷа рақамҳои телефон ҳастааст, метавонед ки дар ин ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. мо бояд ҳама дар як сектор бошем. бале бале дар як сектори тоҷикона ҳама каса ини суханҳои ду шермарда гӯш карда аз паси онҳо такрор кунем. Тоҷикистон ба пеш, ҳама каса 14 сентябр дар Алмаата арена вомехтем. як чор мисри дига дар бораи мардуми тоҷикистон, дар бораи варзишгаро. номи тоҷикро ба ҳар мулку диёр бо далерӣ менамои интишор. парчами тоҷик болои сарат парфишонӣ мекунад аз ифтихор. Бисёр хуб. ташаккури зиёд ба шумо акаи Баҳрдинҷон барои қадрдонӣ, барои дастгирӣ, барои даъват кардан. як ҷон сипос. ба худо қасам ай таҳти дил ҳамаи шуморо дӯст медорам. Ташаккур. саломат хуш омадем бачаҳо. ҳаракат мекунем ки ҳар мусобиқаи калоне ки дар тоҷикистон дар Москав шавад, шумо даъват кунем.